тамошобино имрӯз 2 декабр сарқати Раҳмоналӣ кор набудай таксида нони гарм овардагмона ҳоле мисол дамҷеса моё дамҷеса очаи манижа омадагай ва рӯзи мо сар шуд. дӯстони азиз, пешай тамошои видеои ман ҳатман дар комментария нигоҳ кунед, ссилкаи анами канала ман мондагим, бидроен подписаться кунед. Канали влог вкусняшка, канали як зани тоҷикай. Зани тоҷика бояд шумо ҳаматон дастгирӣ кунед. Ана видеои зурае, асобина шумо да занако пухтупазои осон, ҳар намуд салатико. Касе кӯдаки майда дора, масалан кӯдакча доран, ино ҳам медроен видеошуно тамошо мекунед, худтон мебинед. барои пешрафтани каналшон ҳатман саҳми худтона гузорен. Дар комментария ман ссилкашам мемонам, бироин подписаться кунед. ва хеле чанд бор гуфтам, агар ки шумо ҳамёра дастгирӣ кунед, ин маънош ки шумо мара дастгирӣ кардед. Раҳмати калон. ана барсик дар соли 2021 анаму қадар не сарш надодем, ин ҳолиам маҳкамай, балки нарушение кардагӣ. ма бисёриё мегам маҳша куҷода ина маҳша? Нилу мегам рӯғовия наксе очаи ванижа. Зана нағзоиндани авлода. Не тра ҳичи точно намегам Нилу. Биё. Бра будро як кат будакам. Ана иҷа одамои нав дахша варсик. Хонои маладинигана иҷан ва онда розви хонои гармакам. Ҳичи намега биё. Варсик. Кела мекунам меғалқам. Инаи холодильник хонаи фаромарза чандин сол шуд ба фикрам фаромарз дига намеоя. Компютер пафтаги, очки партофтаги, клавиатура ҳамаи чи, дафтар пафтар, ами коробка каси оварда партофтай. Я намахи хона истодаги даҷаи чикан не. Китоботи типи, как-то фаромарз китоб мехона, намедонам даҷаи чи мекофта боша. Чемоданаш тайёрак истодай. Поезд кашаш дад дора. Тамошо бинед намоқати очаи манижа омадем чи альбома пешмон омад. Инаи манижа да монанд боша. Анаи очаи манижа, анаи Ҳумайро да монанд очаи Ҳумайро. Анаи Ҷамшудная, анаи маё. Ҷамшуда. Ви манесту? И бузургай Ҷамшуд ма вуҷуд надоштам, ми очами бобо. И альбомои бузургай кандян кадом да кадом сурат дар кошта канда бурдагиада. Ҳам хелаи ҷам маълум айда суратон нестам. И альбоморо баъди маҳкам шудани ӯ ма овардагим ҷа. Инаи ма дидем вақти ҳисоб китоб мекардам, чӣ мекардам доира. Творческий одам будам, да, тамошо бинем, бовар кунед. Иниша ма будам ба фикру. На альбом ами хиштаги, альбом бузургай. Очам ке бузург Ҷамшид. Альбом бузургай точно даҷа мо редкост. Ё чеф маро. Он қафарби будай. Барфози. Центри города. Ҳам хе развали набудаям центри города Нила ай аввал. Ҳамсоята ҳама немисом. Ина очаи манижа. Халат шуди. Ин маё. Очама бим кор мекардай. Дая чи? Газовик буда чи буда? Ина ма и барои вая мактаб мерику ба фикрам. Не, просто. Мактаб. Мактабай тарда мактаб мезананд. Қавлида мактаб. Кушкои оҳанӣ тамошо бинам. Мода оҳанӣ медоҷа. Ина очаи манижа. Саг дӯстдор буда този да хонашон пишак сагай. Ибрагим был здесь, нет его. Хулоса буд ина. Чихиш мо дар центр города ҳамин хеле обстановка буд. Чӣ Нила? Асос кардем ку. Центр города пеш хонаи Озода Раҳмонова. Решёткаотон девол набуд. Чӯви. Деволи ҳамсояи урус қати шумо деволи чӯви. Не бохтам. Здесь срадина. Кто афганский? Хулоса ҳам хеле оз мо ҷа китобковӣ омадагим. тамошобино меҳмон омад. Меҳмонам хеле хонара нишон дода. Остахонаи хоҳарам мурдистам.
методи зурайда хмери давҷа мешин ташкилӣ бихригал меҳмон бегах меша хонаш меравад не печка мунарамнали омада чиша турбаша тоза кунам гуфт мо ай хона берун кардам гуфтем у хона раем гуфтем хай бия тувай хони рухшон раем ва мана хонаи ҳамсоя сарқати озадагӣ руфтагӣ хонаи мо баъди обед руфта мешавад ва ана дарахтои нурам чиштиян қоқиштиян ва хонаи ҳамсоя дед мароз яхай мошин тамошо бинода иҷа ташкилӣ будай кексики шоколадки ва печка ва алов ина и хоҳаримай ва я паймай 10 бор мара мегирем манижа ки мешадда манижа духтари анави нилуфар ва рухшона ҳамсояи дар ба деволи ма иҷа як курпача фақат буд меҳмон шина хайгзар инам хел меша хонои мода сел кудак чудак ҳозир мо менӯшем арси кола жемпри мара мернатия маша жемпри қати ки газа дусте чӣ кафа мактаби 11 бу ба группа обсуждар хесян гӯшта масъалаи гӯшта тамоша бино ахе обсуждар мекунӣ ҳам проблемотона ҳо мешинем испан мега бишин хай тамоша бино ко бишинем конфети чораи панҷаи бутаятам алохини زندگی همه خلقینه سو خوابدم اوو یخ کردم ранги чи دیدارو مرحمتی ана алов кариста хоҳаримам печкаи икуине танаш тоза печкаи мон светш дигаштаги آز در بگیرم اینو چی زمینده؟ خلاصه اینم خیلی تماشا بینا خودی بخوده اکی تورت پخته؟ همون تورتی 6 سال نه بگیرم اخزام Kız kadı. بشینیله؟ بگی یاتا аядум ромад о чай манижа малимая тамоша бино Vay. малима чи чӯе нону бурдагиан Bana zaten iki var. Mesela daha doğmuş ya. Çıkarı. Buna bir şey tutayım. тамошобино ина пишаки ино чорникота пишаки майрои авлоду пишаки майро вай наиҷода бино чиқа алоишон тайёра ё магазин доран чӣ мекардиян коробка қати мо коғаз мекунем бобои барфиҳо инаҳа кубе бобои барфитонам и дуюм рӯзи январ даи хе ташкилиё срӯб я усол харида будем ман пул даду конверт оварда будем то на германия майро рӯй карда буда акшонда конверт буда чизе пул рӯй карда буд чон навира харида будам шумо рост мегӯед мо семейни блогерем бовар кунед ҳама авлода манижа о чашм майрора о чашм майро ҳам явақт канал дод бо дануш короче ҳама من عاشقی چشمی مست یار هستم ایوانا بیره که خمار هستم من عاشقی چشمی مست یار هستم ای بیده که خمار هستم که من عاشقی چشمی مست یار هستم ایوانا بیره که خمار هستم من عاشقی چشمی مست یار هستم ایوانا بیده که خمار هستم دوستانی عزیز очаи манижа рафт саховат дафр омад мо яҷоя омадем ман бошум анаи тарафи пайкар дафр омадам
опера балет бояд ман мерафтам қадиман ҷан тараф пайкари баракатайкун инҷа дафтар омадам. ай барф боридан аллакай қариб 1 ҳафта гузашт. Не ки нигоҳ кунед яхҳо ҳам хел ов нашидиян. тарафҳои мо вообще овштагӣ нест. иҷора хай мумкин тоза кардиян. ана як ҷояк машмура муаррифӣ кунам. ба назарам ки ҳамҷа вазорати нақлиётай хато накунам. я вақт ҳамҷа вазорати нақлиёт буд. ҳамҷа ман я пайкар мегум будром ба хонаи чақ мерам. вазорати нақлиёт ҷумҳурии Тоҷикистон. суди иқтисодӣ боша чӣ бошам хеле хулоса ирӯз мошин тамоман камай. 2 январ гуфтамтон ҳама выходной кадестиян. тамошобинои ҷада бояд маска обязательно буда. ман надоштам ва чӣ кардам? ҳамҷада хайрат мефурӯхтиян маскара. ҳамҷа гирифтам. иҷора кулчаҳо шабинем чӣ кулча гирем. кулчаҳои мулоим. як нархш навистагӣ нест. гап агар мане кулча мегирам дута. ай пайкар биромандам. баъди соли нав чихам майчи астай фақат гирифтам ҳамо кулчаҳо чипсы иф ва спрайт гирифтам. тамом. аки қаб пиёда мерам то уснам ба ягон таксида мешинам мерам. то қариби 100 барга пиёда омадам. инаи биноҳо дар тарафи ватананд. аҷоиб бинои хуши майдачако ба филм дафт мешаванд. ҳамҷо супермаркети зур буд. ҳамаи чизои зур дошта. супермаркети Шоҳмансур буд. намедонам чӣ буд. Шоҳмансур диде холодец ҳама чи тайёрак мегирифтӣ мехаридӣ. ана мисли анёи пеши ватананд. кадом подписчики ман мегӯфт ки хонаҳои мо дар ҳамҷояд. онинҷа банки Тоҷик содирот бонк. аҷиб Тоҷик содирот бонк банкрот шуда буд. бо зинда шуда. як вақто хонда будам дар ахборо ки банкрот шуда Тоҷик содирот бонк. баъди агро инвест бонк агар хато накунем. биное ки нишон додумтон инаҳа ватана окружать кардагиян. инаи зданиёе ки сета будан. не ки ватан дар ҷош истода интересна. ки кино меомада боша. ҳама кино дар интернет аст. не ки бо чӣ хеле гуфтам дар эфир очаи манҷа мера вақати фарида хоҳари манҷа кино ашан мераванд кино. хулоса хонаи биби нарафта омадам. тамошобино имрӯз макфа ягон чия макароб придумать мекунем. ба ма мегӯм ки чия ма хонаи биби нарафта омадам. вақте ки ман бикаса корфармона медам хеле меша тамошобино дод вой ина ами дивани дарди сара боиҷа барои телевизор тамошо кардан. кухня асия овардан диваншона. ана ҷанг ана ҷанҷол ана доду вой. тамошобино ба фикрм рамонали овар рафта. ичина хеле морковка по-корейски оварда. бисёртари оварда ман мера медидам. ана чӣ варда чипсы. баъд короче инами ман я банка урӯз нахардам. я бо намеписад ки ман хеле ҳастай нестай. ман хеле я банкаи делетра хардам даж накушудем ша пойтари оварда. кудако дахай нон печено бо чӣ варда. ба я чие ки фақат дар хонаи мо ин разворай барои лейс
الان میگیری فهمو پیاز بعد گوشتی مرغ با چه جدا چای برای کودک کنم خوبه تمام тамошобинӯ медонен чӣ шид ки ман хонаи биби нарафтам ози кӯтоҳак мегумтон агар не историяи дарозай вақте ки ман ямун пеши ватан прогулка када рафтам бояд манижаам медидам манижаро қариби домпечата дидам қатъи дута ҳам синфш буд ва манижа гуфт ки мо сурат гирифтестем мо бояд я видео мекардем ва манижа қатъи гуфта ки биён инҷа кафе метроем моз мебуроем гуфтак хулоса кафе дромадем пеши ҳамин дели дарбар кафе дромадем соат намедонам чанд буд махлум соати 20 чору хона буромада будам ки соат 5 чанд буд рӯшан буд кафе дромадем хай я чой заказ кардем ам чоркасам чоя на я бакал нӯшидем ки адаби кунумш ҷинг зан шид рамнали кориш даг ҷои мафтумози нахаре короче да ҳамиҷа ана ҳат кафе дромади дунё ба охир аст тамошобино ана нарафти куҷодаи ҳоли рафтӣ не нарафтам ози тамом шавгардӣ бас гуфт ман ҳайрон шудам чихе ман рӯз дад ромада будам дури кафе чихе ҳаминда шав шуд ак мебром ман буромадам гуфтам хай я бор занг гуфтам типа ту ба сари ман омадӣ хай нашава а пеши одамо шаратас буромада рафтан занг гуфтам хай короче типат ба сари ман омадӣ дастсаховат будаи вақти рафтани ма дар хона буд ба хай звонок шуда рамнали омадӣ ман ина буромадам гуфтам хай кардам манижара буромадам ай кафе берун мебуром топ торик ай топ торик короче и аввал охирон бори торики буромадани ман буд ай законуш буромадина баъд чӣ шид баъд хай теза куд бояд будам брам куд агар не соати 20 чор буромадам просто 6 торик мешида 6 соат буромадам тез я такси олчада шиштам машара тез занг задам гуфтам плитада омон ман ҳоз мебиём пилмен мепазам бечора ова монда вай кардам шиштум таксида шустрад ҳамин ним соат охири он пул омада такси олчад додам омадам ва хонаи биби нарафтам барои ми кулчаҳо ҳамин чизое гирифтам гем обратно хонаи худмон омадан хулоса инам хеле қисса буд қиссаи нарафтани хонаи биби ҳамада хай то влоги оянда